Кумитаи ҳифзи муҳити зисти Тоҷикистон аз аввали моҳи май ба покории партовгоҳҳои заҳрҳои кимиёии деҳоти Хатлон мепардозад. ҳанӯз аз давраҳои Иттиҳоди Шӯравӣ дар ҳар як шаҳр ноҳия анборҳои махсуси нигоҳдории заҳрхимикатҳо мавҷуд буд. Чунки шумо медонед ки яке аз маҳсулоти кишоварзии стратегии пахта буд. Пахта барои истеҳсоли пахта ҳосили хуб ин чизо бояд ки истифода бурда мешуд. Асосан моддаҳое ки заҳрхимикатҳои ба монанди моддаҳои хлордор бояд истифода бурда мешуд, дӯст истифода бурда мешуд ва теадан истифода бурда мешуд ва амсоли ҳамино. Ва ин аз ҳамун давраҳо мондагӣ ҳаст. ин анборҳо дар 5 гектар замини ҷамоати ҳилолии ноҳияи Хуросон ҷойгиранд. Дар ин ҷамоат, ки аз чанд деҳа иборат аст, бештар аз 1000 нафар дар шароити хатарзо зиндагӣ мекунанд. баъзе аз оилаҳо ҳатто дар дохили партовгоҳҳои хатарнок умр ба сар мебаранд. 4 оилае ки дар хидди сухан дар бораи анборҳо рафт, дар хидди ҳамун дар 4 оилае ки дар ҳамон анборҳо камтар тағйир дода зиндагӣ мекарданд ва ба ҳарқира касалот гирифтор шуданд, имконияти наздик рафтани ӯ набуд. мо тавонистем ки 4 оила мо хона сохтем. танҳо дар деҳаи Ачӣ дар замони Шӯравӣ 372 анбори заҳрҳои кимиёвӣ будааст, ки умдатан дар соҳаи кишоварзӣ истифода мешуд. касалиҳои буғикунандаи роҳи нафас мешид, касали шиш мешид, беҳолӣ мешид, варами бадан мешид. ҳукумати маҳаллӣ бо он ки медонист ин маконҳо барои зиндагӣ номусоиданд, ба аҳолӣ маҳз аз ҳамин ҷо замин барои сохтмони манзил додааст. ина бояд ки бурда дар полигони вақт ҷо мекарданд, лекин бино ба сабаби нарасидани яъне қудрати ҳамино ҳамин қисма ино дар замин гур кардаги аст ки мо иноро ёфтем. мақомот мегӯянд вақте Шӯравӣ барҳам хӯрд, натавонистанд тамоми маконҳои заҳрогинро покорӣ кунанд. ҳоло мехоҳанд бо созмонҳои байналмилалӣ ин мушкилро ҳал намоянд. соли қаблӣ мо аз тав лабораторияи бузург одаморо даъват кардем ва омадан таҳлилро гирифта бурданд ва ин таҳлило тайёр аст. ва як ҳафта баъд ин нафарот ворид Тоҷикистон мешаванд ва мо ба тоза кардани яке аз қитъаҳои бештар заҳролуд гардида ин Ойкамар, ин ҷамоати ҳилолӣ аст дар ноҳияи Хуросон, ба ин чиз машғул мешавем. мақомот мегӯянд дар Тоҷикистон 68 қитъае мавҷуд аст, ки бештар аз 1300 тонна захираҳои кимиёвӣ доранд. созмонҳои байнулмилалӣ вуҷуди ин анборҳоро таҳдиди ҷиддӣ ба саломатии одамон ва муҳити зист унвон кардаанд. барои тоза кардани ҳар қитъаи заҳрогин аз 200 то 1 миллиону 200 ҳазор сомонӣ сарф мешавад.